Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Хундай Солярис, Хундай чорни 2018 соли баромадаш. Бародари азиз, Хундай срочно фурӯхта мешавад. Ай бародарои худмай дар метрои Шолково, ну хай дар территорияи Москва бошед, иншоалло гап занем меёранаш. Бо азнои бобоҷон шудааст, меге скидкаи бомба мекунад бачаҳо. Автомат, шароитош тенҷ, моторш 1.6. ина салонша бибинед, кожни салон, чухол бо кашидаги тенҷ. Ай бародаро, ҳак чӣ бигӯм, ман ростиш машина намефаҳмам. хоҳиш мекунам ки кадме ки харидани мере бибине, усто баре мотор патор ҳуҷ кунед, таҳпаҳша бибинед. хуб, бо чӣ нишонда будем? Ина хундайча барои одамои таксизану таксисувору хундайсувор. Мақсади свети оригинали хичай. Бо чӣ нишон будем? Ина яхибша и тарафшам бибине бародаро. Полик молик ҳама тенҷ. Я бачаҳа ки хидмонад. хай бо чӣ бигӯм? Хай хулоса мошинча тенҷ. Шахсои мошинхар занг бизанед. Москва метрои Шолково. хай мотор паторшо бо бибине. Усто бубаре, хоҳиш мекунам проверка куне, баъд бигире. Яъне намег барои ки безебай, просто меган даверай, ну проверай. ҳама тарафа бисанҷеш бародари азиз. Задаги падаги нест. ҳама шароитош бомба. Худо нигаҳдор.